ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тj. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. агар шумо ҳам хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки дар номераи имо ба WhatsApp роя кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ба WhatsApp подлиса кунем. марҳамат, рафтем. якум хонаи фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар назди бозори Ховарон. аз бозори Ховарон як 400 метр болотар аст ки дар дуюм квартал Шоҳмансур 2. заминаш дӯстон 2 сотиқ замин аст ки 5 дар хона кардагӣ тайёра ки беҳтарин ремонти замонавӣ кардагӣ. обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни, газхона ҳамаш отделни бо ҳасте ки гирди хона маҳкам. хай ҳавлиш яъне ки надор ҳавлиш майда аст. ҳамаи хонаҳош уже хона калон надорад. дӯстони азиз, хона дуошона. хонат бо тамоми шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки беҳтарин ҷуда аст ки хай ҳавлишон майдатар, рӯи ҳавлишам сияш кардагӣ аст. медорен зиндагӣ мекунем. фурӯхта мешавад бо нархи 460 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад. ба калом дӯстоне ки агар ҳамин хел хона дар кӯб бошад ва арзон муомила мекунем, мега рақамҳои Тоҷикистоншон аст. зангда бештар маълумотша гирен. 460 000 сомонӣ савдо ҳам мешавад ки беҳтарин шароитҳои зиндагӣ ва ремонти нав кардагӣ. марҳамат, зангда бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин хона гирен. шумо ҳам агар ҳамин хел хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ки замин, квартира, мошин, дар номери имо WhatsApp роя кунем. дар видеои оянда рекламаш мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленинский район дар ҷамоати Лохур деҳаи Лолазор мешавад. заминаш 6 сотиқ замин дорад ки 2 дар хонаш уже тайёра барои зиндагӣ кардан. ҳаммомшон қати душуш яъне ки тайёра барои зиндагӣ кардан. кухни ва ошхона отделни ҳам дорад. рӯпарои мошинбозор ҳамин хона қарор дорад. дарвозаи главниш ҳоли ночаспонда. дӯстони азиз, хутон мечаспонен ва об ҳам дорад ва як чандтага канали 4тонаҳаи обам ҳаст мега ва обшам уже гузарондагиам бе ягон камбудия. ремонти хона нағзе барои зиндагӣ кардан 100% мешавад. срочна сум дар кора. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мешавад. дӯстони азиз, нигоҳ кунед чӣ хел хона арзоне ки хона 100% тайёра бо 6 сотиқ замин дорад. ба кадом дӯстоне ки агар ҳамин хона лозим бошад, рақамҳошон дар поини видео аст, метавонед маълумотҳои бештари пурраша аз соҳиби ҳамин хона гиред. марҳамат, занг занед. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи 5 дар деҳаи Мирзоянс. замин 10 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона қати якта калидрош уже фундаментош рехтагӣ тайёра. нархаш дӯстони азиз 27 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам мекунем, мега соҳибшон. дар инҷа уже одамо зиндагӣ кардеса. шумо метавонед ки дар инҷа биен девортона бардорен, яъне ки хонатона сар кунед ва зиндагӣ кунед. ҷош нағза мега хай одамо зиндагӣ кардесиам. рақамҳои расияшон аст. WhatsApp пайваст дорад. дар ин номерошон метавонед ки занг зада бештар маълумот пурраша аз соҳиби ҳамин замин гирем. хоҳиш мекунам ки лайкотон намонед ва видеонавори моро дар имо WhatsApp подлиса кунед. шумо агар ҳамин хел замин хона дошта бошед, хоҳед реклама кардан, дар номери имо WhatsApp роя кунед, реклама мемонед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Данғарат дар ҷамоати Исматшариф дар деҳаи Булёни Поён. замин 42 сотиқ замин аст ки 6 дар хона дохтагӣ ки хонаҳо 5 ба 3 аст. дар оншон якта калидори 10 ба 3 дорад. дар инҷа об свет ба дуруни хона мегзарад. обшам аст ва светам дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшон дар дуруни ҳамин хона ранги сексия кардагӣ. бо дар беруншам аловхона, ошхона, дегдонхона, оғил ҳамин хелчо отделни дорад ки бояд тайга чагани сетона ҷои обам ҳаст ва боғ дорад ки ҳамаи намуди дарахтони мевадиҳандам ҳаст. хона барои оилаҳои калон ҷои муносиб ва беҳтарин аст. дӯстон, яъне ки бо нархи дастрас ва арзон фурӯхта мешавад. ҳамин хонада
яъне ки харидоршон бисёр каунтарак нарх навошон туғри нагирифта истае. Вариантҳои алиши ҳам дӯстон аст бо квартиракати аз Душанбе, аз Қурғонай, ай Кулобай, ай ҷое набоша вариантҳои алиши ба квартира ҳам дорад ки метавонед дар ҳамин рақамошон пешниҳод кунед. Нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад. Маърама дар дурuni хона ҳамаш шароитҳои муҳайё зиндагӣ, яъне ки муҳайё кардагӣ, халадени термис, оби гармхӯрон ҳамаш қоидавӣ аста. Метавонед подвал ҳамаш аст. Ҳамин рақамо дигар маълумотша гиред марҳама. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохтар, нагуфтиянд ки дар кадом территорияш, не ки назди ҳамун шаҳрда наздик аст. заминаш 4 сотик замин дорад ки ду дар хонаи временка дохтагӣ аст ки хона коробка аст отдельна, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дегдонхона, яъне ки отдельна дохтагӣ аст ки ваям коробкаи болош пӯшондагӣ аст. фақат яъне ки рангу бор ҳамин хел корош меонаги. дӯстон азиз, мега хонаро барои худам тайёр кардам, не ки сум лозим шуда ба ҳам хотир хонаро фурӯш намондиам. заминиш мега калон аст, обсуд бе проблема ки хоин далши стройкаша давом медиҳед, хона айсар мекунед ё ки ҳамин хонара як ремонт мекунед, зиндагӣ хонаи навсохта фақат коробка. нархаш 142 000 сомон, ки боз арзон ва муомила мекунед. мега фақат срошна сум дар кура ягон варианти алиши надорад. ба кадом дӯстон не ки ҳам хеле замин хати хонаш дар кор бошад, рақамошон дар поини видео аст, метавонед бештар маълумот пурраша аз соҳиби ҳамин замин гиред. хоҳиш мекунем ки видеонавори моро дар имо ва ватсаптон подписа кунед. чӣ хонае ки ба шумо лозимае дар комментариё нависед, албатта мо пешкаштон мекунем дар видеои оянда. квартираи фурӯшӣ тайёр аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино, дар пушти бозори Мадад гуфтагӣ аст, яъне ки табачка рӯпари бозори Мадад. хобдухонага квартира аст. дӯстон дар 4 ошина қарор дорад, 47 квадрати метр, обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, телевизор, мебел, қолино, пардаҳои нав, ремонти нави ки замонави дӯстон кардагӣ аст. дар хона мега айни ҳол мега ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест, мега квартира нава. хона бо чизи чораш фурӯхта мешавад, мега соҳибшон, яъне ки доми 4 этажа. хай бо дигар маълумотша мегирем. фурӯхта мешавад нархи 290 000 сомон, ки боз арзон ва муомила мекунем. мега соҳибшон, яъне ки ҷои беҳтара пеши бозор, мактаб, садиқ ҳама чизои лозим аст. хона мега люкс ремонт кардагӣ аст, замонавӣ. рақамошон дар поини видео аст, метавонед бештар маълумот пурраша аз соҳиби ҳамин квартира гиред марҳама. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар пеши Сомонӣ, пеши кафеи Марворид, рӯпарӯи Сомонӣ мешавад. дӯстони азиз, яъне ки пеши Сомонӣ дае. якхонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад, 42 квадрати метр, обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, ванна, ҳамаи шароитҳои зиндагиш муҳим аст. дӯстон азиз, хона навастройка, ремонти замонавӣ кардагӣ. срошна мега сум дар кура, 42 квадрати метр. нархаш 200 000 сомон, ки боз арзон ва муомила мешавад. пеши дайро, пеши Сомонӣ, наздики бозор, ҷои беҳтарин дае, пеши компанияи Билайн. рақамошон дар поини видео аст. агар ки шумо маъқул карда бошед, метавонед ки занг зада бештар маълумот пурраша аз соҳиби ҳамин квартира гирем. дӯстони азиз, агар шумо ҳамин хел квартираҳои фурӯшӣ дошта бошед, ё ки замини холӣ, ё ки мошин, ё ки хонаи тайёр, дар номераи мо ватсап роё кунед. мо дар видеои оянда реклама мемонем. кадоми шумо агар дар канали мо обуна нашуда бошед, обуна шавед ва чӣ хонае ки ба шумо лозимае дар комментариё нависед, албатта ба шумо кофта пешкаш мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Истиқлол, яъне ки пеш аз роҳи оҳан гуфтагӣ аст, яъне ки пеш аз роҳи раи поиз. ҳамин хеле маълумот аст. заминаш 6 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёрае, ки якта калидор, об, свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дегдонхона, газхона, ҳезумхона ҳамаш қоидавӣ ҳастай. яъне ки пеши дайро мега, яъне ки дайро наздика об мега ба ҳамин хонара, яъне ки дарои эло гуфтагӣ аст, дайрои эло, яъне ки ба пеши ҳамин хона мегузашта. дӯстон азиз, хайбо бештар маълумотша мегирен. гирди хона полни худ маҳкама об свет дорад, бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш лозимае, ки ҳамаи чизои дар кориша оварда мондагӣ хаста, фақат медорем зиндагӣ мекунем. фурӯхта мешавад бо нархи 145 000 сомон, ки боз муомила мекунем. мега то қасум вариантҳои алиши надорад.
ва кадом дӯстони ягон маълумоташ агар фаҳмо набошад ки ягон шумо хато фаҳмода бошед, рақамҳошон аст, метавонед дигар маълумотша аз соҳиби ҳамин хона ва худтон гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз. Инам қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Синён, дар пеши бозори Мадад, пеши части Саидшоҳ гуфтаги соҳибшон ки пеши части Саидшоҳ. як хонага квартира ҳаста ки дар сеюм ошӯна қарор дорад. 44 квадратни метра обсве дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер ва балконам дорад мега соҳибшон. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ шуда тайёр аст. люкс мега ремонтуш срочно фурӯхта мешавад. бо нархи 260 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунад. дӯстони азиз, агар ба шумо лозим бошад, рақамҳошон дар поини видео аст. донг 4 ошона аст. метавонед бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин квартира гиред. арзонам мекунед мега фақат одамони харидор бошанд. марҳамат дар ҳамин рақамҳошон занг зад бештар маълумот пурраша аз соҳибашон гиред. хоҳиш мекунам ки видеонавори моро дар имо ватсаптон силкаша падилса кунед ва чӣ хонае ки ба шумо лозимай дар комментари нависед. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри Кулоб, дар маҳаллаи яъне ки райони Умар Хаём гуфтагӣ аст соҳибшон. заминаш 6 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёра. якта калидори дароз дорад. тага навес, гирди хона маҳкам, даврӯзаи нав, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам, отделни қатъи дегдонхона, ҳамин хел чизош ҳаста. як чанд намуд дарахтони мевадиҳандаи навам шондаги аст ва ремонти хона барои зиндагӣ кардан 100% тайёра. медоред зиндагӣ мекунед. обсвечам аст. гирди хона полни ход маҳкам, ҷои нағза мега соҳибшон. фурӯхта мешавад бо нархи 115 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам мекунед мега соҳибшон. фақат одамони харидор бошанд. дӯстоне ки аз шаҳри Кулоб ҳам хеле хонаҳои арзон пурсида, хонаҳои арзон ки 115 000 сомона. хай бо дигар маълумотша занг дахтон аз соҳибашон. вариантҳои хуб аста. дар тирезаҳои нав часпондагӣ ҳаста. марҳамат занг занед, бо қайчон муомила кунед. бештар маълумотша худатон гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар пеши Нихӣ, яъне ки рӯпарӯи Нихӣ, пеши гимназияи Аминҷон. духонага квартира аст дӯстон. дар якум ошонааш қарор дорад. 49 квадратни метра. дар инҷа обсвет гузарондагӣ ҳастанд. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам проектош ҳаст ки хона коробка аст. без ремонта. кӯчаи дӯстӣ мешавад, яъне ки наздикии бозори Фаровон ва пеши бозори Нихӣ ҳоҷи шариф ҳам қариб аст. ҷои нағза хайбо бештар маълумотша аз худашон мегирен. новостройка, доми тозаи навае. нархаш 195 000 сомония ки бо арзони хуб мекунем мега. муомилаи хубам дора мега соҳибшон. тоқа сум. рақамҳошон дар поини видео ҳастанд. метавонед занг зада бештар маълумот шагиред. дӯстоне ки аз шаҳри Бухтар ҳам хариди квартираи яъне ки коробка пурсида шумо дар вариантҳои хуб дигар коробка наёфтем. амира ба мо пешниҳод кардам, мо пешкаши шумо кардем. марҳамат занг занед, бештар маълумотша аз худати ҳамин квартира гиред. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар посёлкаи Айнӣ гуфтаги тарафи Балх мешавад. ҳамин хел маълумот пешниҳод кардаги соҳибшон. замин 6 сотиқ замин мега соҳибшон. ду дар хона дорад ки ва гирди хона маҳкама. дарахтони мевадиҳандаи яъне ки ҳар сола мева медиҳад. ҳамин хелам дорад. обсвет ҳаста бе ягон камбудӣ. отделна ошхона, ҳоҷатхонашам ҳаста. ремонти хона средния дӯстони азиз, яъне ки срочно фурӯхта мешавад. аз посёлкаи Айнӣ мега 5 километр болотар аст тарафи Балха, яъне ки тарафи шаҳри Балх, аммо райони Балх дӯстони азиз. хай бештар маълумотша мегиред. нархаш 170 000 сомония ки боз арзонам мекунем мега ва муомилаи хубам дорад. фақат одамони харидор да. дӯстон, агар шумо харидор бошед, ягон маълумоташ ба шумо фаҳмо набошад, рақамҳошон аст. метавонед ки бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин хона гирем. шумо агар ҳамин хел хонаи фурӯш дошта бошед, дар номери имо ватсап партоен реклама мемонем. ин буд 12 хонаи фурӯши мо. то видеои оянда худои нигаҳбони ҳамаи шумо.